чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба каратедо дар толори маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаб ҷолибу диданӣ ва дар сатҳи баланди ташкилӣ роҳандозӣ гардид. Дар мусобиқа дастаҳо аз вилоятҳои Суғду, Хатлон, шаҳру Новиҳои Тобеи марказ ва шаҳри Душанбе дар се синни сол наврасон, ҷавонон ва калонсолон ҷалб гардида буданд. Рақобатҳо дар ду нави риштаи каратедо, ката ва кумите сурат гирифта, ҷараёни рақобатҳо истеъдодҳои навро кашфу пешниҳод намуд. пеш аз он ки чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе баргузор гардад, мо семинари доварӣ ва мураббигӣ бо дастгирии Федератсияи каратедои ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ки доваро ва мураббиёи мо хеле чизҳои наве ки дар Федератсияи ҷаҳонӣ нав ворид карда шудааст дар қонуну қоидаи доварӣ ва мураббигӣ, албатта мо барои доварони нав ва ҷавонон фаҳмондем. дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба каратедо ВКФ наздик ба 300 варзишгар майдондорӣ намуда барои ба даст овардани зинаҳои ифтихорӣ давоми 2 рӯз талош варзиданд. Бояд гуфт ки варзиши каратедо ба бозиҳои тобистонаи олимпӣ шомил карда шудааст ва дар Тоҷикистон низ барои тарбия ва баландбардоштани ҳунару истеъдоди варзишгарон ва оммавӣ намудани каратедо дар ҳудуди кишвар тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. من خرسند هستم که در چمپیونات جمهوری تاجیکستان اوید با کراتدو بین نورسان جای اول رو اشغال نمودم و کوشش میکنم که در مسابقات بیرون از تاجیکستان هم جای نمی رو صاحب شوم. در این چمپیونات سزاوار جای اول گردیدم و در فینال رقیبم امین و دلنوزه رو از شهر دوشنبه مغلوب نمودم. рақобатҳо дар бахши ката ва кумитаи ҷолибу диданӣ сурат гирифт ки дар он духтарон низ фаъолона иштирок намуда дар ҳар ду нави рақобат маҳорати хешро нишон доданд. қувозмоиҳо дар миёни варзишгарони то 18 ва аз он боло ҷолибу диданӣ баргузор гардиданд. дар ниҳоят Каримов Суҳроб, Аслиддин Акбаров, Асалбек Фатоев, Абдуваҳоб Шарипов, Умед Сафаров, Ҷавоҳир Ҳайдаров, Сафиалло Зарипов, Расулҷони Муҳаммад дар вазнҳои худ ғолибият ба даст оварданд ва ҳамакунун аз рӯи ин риштаи варзиши олимпӣ Тоҷикистонро давоми як соли оянда дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ хоҳанд кард. аз рӯи нишондодҳои dastavӣ бошад, дастаи вилояти Суғд зинаи сеюм, шаҳру Новиҳои Тобеи марказ мақоми дуюм ва дастаи каратедои шаҳри Душанбе зинаи аввалро ба даст оварданд ки дар ниҳоят ба ғолибон ва ҷоизадорони ин мусобиқа медалу ифтихорнома тақдим карда шуд.